духтари азиз, мегзарем барои найбӯи хушукнӣ барои либосо. Беҳад ино нағзан. Ай компания Faberlic и 20 бор либос шӯида меша. Ини хеле нигоҳ кунед. Беҳад чизи нағзай духтаро барои либосои ғавсе ки зимистон мешӯен ба ҷо мекунед, буш мешина ба пастелотон мешина. Бувар кунед, беҳад бӯй ба маза дора. Анҳамиш беҳад бӯй ба маза дора. Артикулаш ина духтаро 3845. ва духтари азиз, ана иша бинед ҳамқама я дӯст медорам ки баъзан ҳолатҳое меша ки ма кришкаҳо ёра хӯй мемонам ки штоби запахи ҳамё бӯи ҳамё буромадан гира. Ва духтари азиз, ин ранги шира мисол намиякта кришкаш қати меандозен ҳамун либосотон пастелотон беҳад бӯи хушрӯ мекуна. Артикули 3853. ин беҳад чизи нағзай духтаро. И бо чанд намуд дора. Ина ин намудча. Ва духтари азиз, кадомит ки кӯдакчои майда дорин, сарошон дақ мешава. 28 да артикулаш гиря мекуна ҳангоми саршона кунӣ. Шумо ина истифода кунед, ҳам витамин дора, ҳам мисол мои саршона ҳавора ки хушрӯ мекуна, ҳам мои саршона витамин дора, ёрдам мекуна. бо духтари азиз мегзарем дар қисми духиё. Бисёр одамо барои духиё мегӯянд, ма инам духиё тавсиятон метим. Духи элегенда, духиёи коктейлча, беҳад духиёи нағза. ва духтари азиз, зубнои паста. ин беҳад зубнои пастаи нағза ай компания Faberlic. Ай